салом алейкум азиз. Ин видео барои он модароне ҳастанд ки кӯдакҳои хурд доранд. Кӯдакҳои чӣ мегӯянд, раҳгардон мешаванд. Мегӯянд кӯдак раҳгардон, модар саргардон. Кӯдакҳое ки раҳгардон дорем, ки эҳтиёт кунед кӯдакотонат то синни мактабӣ, то 6-7 солагӣ. Мо калонҳо мегуфтанд ки ҳар он чӣ ки хатарнок аст барои кӯдак дар баландӣ монем. Мисол қайчиро бояд ки дар мех баланд бояд овезон кунем. Корчаро бояд ки дар баландӣ монем, дар ҷое ки кӯдак амрӯи мисол ки дастрас нест барои кӯдак. Чизе ки хатарнок аст, агар кӯдак гирад, падару модар гунаҳгор аст. Падару модар гунаҳгор аст ба ҳамон коре ки кӯдак мисол даст мезанад. Корча мисол мегирад ягон чиз мебарад, ё ки сӯзан мисол дар баландӣ бояд бошад. Лезва, ҳар чизе ки буранда асту мисол ки чӣ мегӯянд дузандагӣ аст. Мисол мошинара мисол ки вай кунем, бояд ки болоша маҳкам кунем. Касе ки мошинаи дузандагӣ дорад, бояд ки мисол маҳкам кунад, ки кӯдак натавона расида. Мисол бале, кӯдаке ки кӯдаке ки раҳгардон мешавад, ки ҳамаи чӣ барои кӯдак чӣ мегӯянд аҷоиб аст, интересне барои кӯдак. Як бор духтарчаи ман дар газхона таом мисол пухтпаз мекардам, омадам бо духтарчаи дугонааш қати бозӣ мекарданд. Кӯдаки се сенимсола мази сиёҳдонара гирифта дар ҳамаи ҷо шакида. Дар ҳамаи ҷо шакидам, хайра ки дар руш нашакида. Мази сиёҳдона хеле теза. Дар дастош, дар почаош, дар шикамаш, дар ҳамаи ҷо, дугонаашам шакида. Бо луфтак дошна, луфтакша шикамаша шиштиан каса массаж карда эсен қайда дугонааш. Мегӯям чӯ кайса стулчара монда я баландӣ хел баромада мази сиёҳдонра гирифта шакида. Ҳар чӣ ки дар руш нашакида. Гуфтам худованд баракат духтарчама ки ҳар чӣ ки дар руш нашакида. Дар агар мешакид тез буд чашмода мисол зарар дошт. Дар дастош, дар почаош. Баъд гуфтам чӣ ба дар нашакидӣ? Мегӯяд худчо ҷон ман дидем ки ту дар дасту почаҳои ки худат мешакӣ дар дасту почаҳот ва дида шакидани мази сиёҳдонара ки ман мешакам дар почаҳом дар дастам. Дида кӯдакам кора када. Кӯдак чизе ки бина падару модарда мегира мекуна он кора. Ҳар чӣ кунам дар он нашакида, маза кӯдакам нашакида. Ав дугонааш бо духтараки урус ҳамсоя мегӯяд ки как мега наша куколка мега балет мега ми куколкара мега тобат кардестем. Боз шикамчаи куклачашонам сиёҳдона қати массаж кардестем ами каса. Баъд хай бурдам шуштум собун қати даст почашона ҳар душона қати дугонааш ки мабодо чашмошон нашаканд. Хе кӯдак ҳамаи чида ин таҷрибавар мешавад. Мисол барои чӣ мегӯянд ки кӯдак раҳгардон, модар саргардон? Ин дар бобати он чизо ки дар хона хатарнок аст. Лезва, корча, сӯзан, мошинаи дардӯзӣ, мошинаи либосшӯӣ, бозе астку стиральная машина. Касе ки мултиварка дорад, касе ки чӣ мегӯянд микроволновка дорад, аминҳоро аҳамият додам дар кор. Чӣ қадр аҳамият медиҳем? Аз паси кӯдак мегардем. Ман кӯдак духтарчама то медонед 5-солагиш дасадик додагӣ нест. 5-5.5 сола шуд баъд дасадик додам, ки 1 сол пеш мактаб рафтанаш бо чизои худаш мегӯянд барои мактаб ягон чӣ мисол кардан. Ёд гирифтам, барое ки дар хона фақат кӯдака ман ручка дафтара медонам ки нависа хонада. Барои кӯдак то 7 солагӣ бояд ки аз бозӣ бояд сер шавад кӯдак. Кӯдак то 7 сола бояд ки фақат бозӣ кунаду бояд ки чӣ мегӯянд давраи кӯдакии худшо бояд ки гузаронад. Барои ҳамин ман то 5-солагӣ духтарама дафтар ручка намедодам. Худаш ки расмкашӣ ки мехост чизои расмӣ харида медодам, расм мекашид. Барои ман то 5-солагиш бо духтарчам будам, бо ҳамроҳи духтарчам корам ки рафта будам дар одамои шинос мисол хонагида медодам. хоҳарам мемондам духтарчама. Одамои наздики бовар доштам ки кӯдаки маро мисол нигоҳ мекунанд. Наздики ду одами буд бовар доштам. Хоҳарам бо як каси дига зана ки 4 кӯдак калон кардагӣ он қати мемондам яхе вақто то Садик тоғри кардам. Садик ба 1 сол хайр рафт духтарам. Ин қиссаи мисоли фарзанди ман ки аз пасаш назора мекардам. Алҳамдулилла ки ягон чӣ ба оби ҷӯшам эҳтиёт кунед. Ина гуфтани будам дар шумо дар ёд омад. Оби ҷӯш омадагирам дар Германия якта шиноси ман вай шуд. Оби чира тифала кӯдак кашид. Маконда истода буд. Мемаконд кӯдакаша шир маконда истода буд ки ҳамин тифала даст қати кӯдак мекашад, меафта пеши бари модараш кӯдак қати ҳамин якҷоя сӯхтан. Барои ин чизе ки ҷӯш асту, чизе ки сӯзон аст, чизе ки хатарнок аст. Охир оби шомадагӣ ҳамаи чизо ки нобар кардам ки сӯзана, корча, лезва, мошинаи дардӯзӣ, мошинаи чӣ мегӯянд либосшӯӣ, микроволновка, чӣ мегӯянд мултиварка, чӣ мегӯянд утюг мисол ҳамин чизоро бояд ки мо аз чашми кӯдак дур монем, ки кӯдак набина онро. Кӯдак вақте ки дид вай тааҷҷубовара, интересна. Вай бояд ки ӯро гирад, бояд ки бибинад ки чӣ кор карда мешавад.
ҷияни ма синфи 3 мехонд, Сузана дар даҳанаш меқапад, риштаро мегӯяд гузаронам, Сузана нохост ахса мезанад, сӯта мекунад, Сузана меравад дар гӯш, баъд Сузана ай устувони пеши пош баъд вай кардан, ёфтан, гирифтан. Дар Душанбе рентген кардан, баъд чиз мегӯян ёфтан дар устухони почаш русмонда, баъд вай кардан, гирифтан Сузана бировардан. Барои ҳамин чӣ мегӯянд, эҳтиёт ними ҳаёт. Кӯдак гардон, модар саргардон. Ана телефон, дар бораи телефон бо шумо мегӯям. Ҳозир ин телефони ман минут зиёд мешавад, бо як видеои дига дар бораи телефон барои шуморо мекунам, кӯдака кай телефон додан дар кори хоб. Лекин чизе ки хатарнок аст, част кӯдак, илтимос модарои азиз, дур вай кунед сӯзан, корча, лезва, чӣ мегӯян, қайчи, мультиварка, микроволновка, утюг, чойники чоймонӣ, чойники чойҷӯшонӣ, хоб ана чӣ мегӯян, телевизорам, баъд ани чи розеткаҳои чи истифода мебурдагӣ, ҳама чӣ ки ба қувваи барқ тааллуқ дорад, ҳама чӣ ки газ агар дар хонатон бошад, газам эҳтиёт кунед, плита, чизе ки мисол ки мо барои кӯдака мисол номумкине, кӯдака бояд мегӯянд ку муаллимон вақте ки мо мехондем мегуфтанд ки муаллим 4 та чашм бояд дошта бошад, 2 чашм дар талаба, 2 чашм мисол дар ҳамаи талабон, мисол бо 2 чашми дига вақте китоб мехонем, бояд ки нигоҳ кунем 4 чашма. Бале, 2 чашм дар китоб боша, рӯи китоб бояд нигоҳ кунем 4 чашма. Мисол дар дорустгоҳ нигоҳ мекунам, муаллима несеста, чашми пушқати бигем гӯш мекунам, мефаҳмам ку ана модарам мехоҳад бояд бошад 4 чашма, кӯдак ки ҷо рафт чико мекунад. Бале, лайк илтимос фаромӯш накунед, поделиться. И касе ки подписаться кардаги набошад, ҳозир дар омади, илтимос подписаться кунед. Миннатдорам аз шумо.